салом ҷураҷони азизи меҳрубони ман. тобистон ҳам гузашт ва ман умедворам ки ту ӯро бо хушиву хурсандӣ гусел кардӣ. дар филми тасвирии гузашта ман қиссае нақл карда будам ки чӣ гуна дӯсти ман шортикаша гум карда буд. гум карда буд, бовар кардем. гапа бисёр намекунам, давоми қиссаро бароятон оғоз мекунам. Так что чоямоно сар кардем. Пагоҳ хона дар расм каш диста будам ки як ём ҷурам дромад. Утам очам ягон чиз нагуфтана бо шортики нав хардам. бисёр хуб. ҳамин расм каши монда нашидай? Не. хез бирем ягон ҷо обозӣ кунем? Не. хез мегум. Не. хез мегум. Не. хез мегум. Не. баъд аз як соат охирон бор хез ки оз ҳамин расмта медронам. майли мон ҷӯшда мерем. баъд мо обозӣ рафтеста будем ки гуфт: сев мехӯрӣ? севол напухтай. пухтай. дар куҷо? рафтем гуфту боғи бобои Умарда расидем. он севол напухтан ку? рахсевош пухтагиян. яки бобои Умар бина чӣ? дар ин нисфи рӯз мусафед ховай. тарсончак нашава даромадем. гуфту сари девор парида нигоҳ кард. бабро ҳеҷ кас нестай. мани беақл бошам, ай пишти он придур биромадан. болои дарахт биромада ҷебукомона пури сев кардеста будем ки болотар я севи аппетитниро дидам. ва ман хостам ҳамин сева бигирам. меган ку насибат балои ҷон, анами гап ростай. биромаданӣ шидам ки навда шикаст, ман ба замин афтидам. ҷурам боша? гирехтем ки касе омаде сай. гуфта ай тори дарахт худаша партофт. ман хеста дидам ки ту дар замин чӣ мекунӣ? ман афтидам. ай тарса дакаса кандема гирехтем. ай бо каме дур шидам, мебинам ки почаву сари бадани ман таи хунай. ай афтиш маълум мешавад ки дар ягон шиша ва ё хор афтидаӣ. бо дар болоам як барзагови дига афтид. нафаҳмидам чӣ? мегӯм ки шортики навтам дарид. вот ин дафъа очам точно мана мекуша. амрӯз почам ганда дард кард. рӯи кати хона шитагӣ китоб хондеста будам ки ҷондор диромад. салом, почат чӣ хеле дард мекуна? роҳ гардон дард мекуна. пагоҳ қадим момам духтур мерем. камтар пас бобои Умар диромад. аммо ҷурам бошем, ай тарса тарк кардем. наздик омаду гуфт: ҳусейн, ана ин севора барои туро овардам бачаҷон. аллакай севотон пухтан бобо. ягон ҳафтаи дига беста нағз мешавад. не ки бачаҳои маҳалла наимонанд ки хушду паза. дина кадом тайлоқш диромада навдаи сева шикастай. мардак шав биомада гу ман худам чӣ наметим таохи. ҳамин боға барои шуморо кардам. хайр рост намегӯ? рост мегем бобо. ай гапҳои бобои Умар маълум буд ки кори бора хит кардагияй. бобои ман ба ман менигарист, ман мегуфтам ки замин кафада дароям. ай каникул ба хона баргаштан ягон кас намешнохтам, чунки дар офтоб саг бар ин гаштагӣ суб сиё шида будам. ҳамин точно бачаи хидмонай. ана ҳамин хел. тобистон ба анҷом расид, қиссаи мо не. худо кунад дар тобистони оянда қиссаҳои дигари тобистонаро бароятон пешниҳод мекунем. диден дизди ба сари мара чӣ овардам ва тобистони худа чӣ хел гузарондам. илтимос хатогии маро такрор накунед. чӣ хели? ту ҷондор дар ҳамин хона амрӯз наметӣ? намебинӣ чӣ хелам? мехоҳ як чиза бинӣ. чира? очам як шортики нави дигам харид. ба ғайр аз ин явере ки дига гум шавед пешам. бародаро, шумо метавонед бо қадри имкон канали маро дастгирӣ намоед. ташаккури зиёд ба ҳар яки шумо барои лайк ва репост. комментарияда як плюс монед барои ман кофист. ё фикрҳотон нависед, ман албатта онҳоро мехонам. филми тасвирӣ аввалин филмҳои тасвирии ман ба наздики пешниҳоди шумо мешавад. худатонро эҳтиёт кунед. худо нигаҳбон.